Илоҷе надорӣ, Ватос. Таносуб 2 ба 1. Мебинам, ки ду ошиқи шайдо якҷо шудаед. Ҷоғатро банд. Рост мегӯяд. Ҷоғатро банд. Силоҳатро парто. Зудтар. Агар бимирам ҳам ҳадди ақал якеатро бо худ бурдан мехоҳам. Бо фармони ман модаи таркандаро ба мошин гузоштанд. Ҳадаф Наҷиб буд. Ба мошин аввал ҳамсараш нишаст. Ба ҷои Наҷиб ҳамсараш мурд. Орзу, медонистам, медонистам, ки ниятҳои баде дорӣ. Акнун ту ва Синонро маҳв месозам. Аз дастам халосӣ намеёбед. Мебинам, ки аз як равият намемонӣ. Ман туро огоҳ кардам. Йигит, шояд маро нашунидаӣ. Ман таслим намешавам. Инро хуб дарк кун. Фаҳмидӣ? Ором шавед, ором шавед, ором шавед, бачаҳо, бачаҳо, ором, хоҳиш мекунам, ором бошед. Монед, ин аҳмақро бикушем. Онро ба мо диҳед, ба мо диҳед. Ака, пеши роҳамонро нагир. Ватозро тазйир карда? Гӯш кунед, медонам, ки ба ӯ нафрат доред, аммо ин одам ба мо зинда дар кор аст. Маро бубахшед. Ин одам ҷазояшро мегирад, хавотир нашавед. Шумо ба роҳат бошед, майлаш. Акаи. Ором шавед. Гап зан. Ин одамҳо солҳост, ки бародаронро бо ҳам ҷанг андохтанд. Ҳатто миёни инҳо нафароне ҳаст, ки Ватоз наздиконашонро ба қатл расондааст. Бародари маро Рост мегӯӣ. Ака, боз дар миёни инҳо нафароне ҳаст, ки наздиконашон шаҳид шудааст. Бародари маро Рост шаҳид мегӯяд. карданд. Хайр, чӣ ният дорӣ? Ака, ман мегӯям, ки майлаш, лекин ин касро накушанд. Охир инҳо ҳам ҳақ доранд, ки як шапотӣ зананд. Рост мегӯӣ, хайр. Кани хуш, ҳама қатор истед, як қатор истед, ба навбат мезанед. Ҳама яктогӣ мезанад. Касе ки ду то мезанад, аз бозӣ мебарорад. Шумо ҷиддӣ ҳастед? Сабр кун, ҳоло мебинӣ, Ватос. Кани дару кушоед. Рогард, Рогард, бо ман меоӣ. Кор мекунӣ? Чӣ гап худаш? Маро ба куҷо мебарӣ? Ба ту Рогард гуфтам, гуфтаниҳо дорам. Баро, кани, зуд баро. Бешарафа. Шуд, ту навбататро гузарондӣ, он ҷо интизор шав. Акнун нафари дигар. Беномус! Бачаҳо, қоидаҳоро вайрон накунед, дар як қатор истед. Бародарон, касе ки задааст, боз дар навбат истад. Ба ин корҳоя ҷавоб медиҳӣ? Ба навбат истед, боз аз нав қатор шавед. Баргардед, баргардед, бародарон. Яъни бародарон, гузаред боз. Гӯш кун, Ватос, чӣ хеле ки мебинӣ, бори кач ҳеҷ гоҳ ба манзил намерасад. Инак ту ҳам ба даст афтидӣ. Ин қадар ноҳаққиву хиёнатҳое, ки дар ҳаққи ин миллат кардӣ, ин ду шапотии мардум танҳо оғози ҷазоҳои туст. Мисли қатори чиптагирӣ истоданда. Хайри бародар, ту ба ин хато шарик Ман ҳам намешавӣ. барои соҳибаш ду шапотӣ мезанам. Ту ҳам ба навбат ист, ба навбат ист. Ман ҳам? Албатта, ту ҳам. Инҷо ҳама баробаранд. Хоҳиш мекунам, дар навбат истед. Қатор шав, зудтар. Хайрӣ, ба навбат ист. Беномус! Бародар, навбататро намефурӯшӣ? Сабр кун, ба ту ҳам навбат мерасад. Охир тоқатам тоқ шуд. Бешараф! Бо навбат занед, бародарон, бо навбат. Беномус! Хез, хез аз ҷоят, хез мегӯям. Навбати ман. Хайрӣ, аз таги ҷо. Аз таги ҷоғ. Ку, бубинем зарбаатро. Мефаҳме, ки ту чӣ кор кар истодаӣ, Наҷиб? Дар ин шаб боз чӣ хаёлҳо карда омадаӣ? Ку, бигӯ, магар ту хабар доштӣ? Аз чӣ? Аз кори Орзу хабар доштӣ ё не? Ту чӣ шафшаф дорӣ, Наҷиб? Шафшаф накун, шафтолу бигӯ. Магар ман ба ту нагуфта будам? Магар нагуфта будам, ки туро истифода мебарам? Ҳамаш ҳамин аст? Сабаби нимшаб маро овора карда омаданат ҳамин буд? Барои насиҳаткунӣ буд? Ман насиҳатҳои туро гӯш кардан намехоҳам. Хуб набошад, ба ту дигар чизҳоро ҳозир мефаҳмонам. Бо фармони ман гӯш кун. Таркандаро ба мошин гузоштанд. Ҳадаф Наҷиб буд. Ба мошин аввал ҳамсараш нишаст, ба ҷои Наҷиб ҳамсараш мурд. Овози Орзу аст? Овози Орзу. Ӯ чиҳо мегӯяд? Як бори дигар гӯш кун. Бо фармони ман модаи таркандаро ба мошин гузоштанд. Ҳадаф Наҷиб буд. Ба мошин аввал ҳамсараш нишаст, ба ҷои Наҷиб ҳамсараш занамро, яъне чӣ хел куштани духтаратро нақл дорад. Номумкин аст. Номумкин, номумкин! Ҳаргиз чунин нест. Ин туҳмат аст, туҳмат! Сохта аст, сохта! Чӣ қадаре ки мехоҳӣ ин кор кун, аммо ӯ ҳама чизро эътироф дорад. Хуш омадед, бачаҳо. Хуш бошед, ҷаноб. Хуш бошед. О, рафиқи деринаро овардаед. Аммо ҳолаш хуб нест. Гуфт ки оғои Массаро ёд кардам ва мехоҳам дасташро бӯса кунам. Мо ҳам рад карда натавонистему овардем. Бале. Ҳамаатонро табрик мекунам. Хуб ки касе осеб надида корро ҳал кардед. Ба ғайр аз Ватос, ӯ каме осеб дид. Ин ҳамаш ба хайр аст. Эй одам, ту ин қадар кур ҳастӣ? Кушо чашмонатро, кушо! Моро дар бағалат монданд. Бо ту мисли мушу гурба бозӣ доранд. Аз ту истифода бурда хоҳишҳояшонро иҷро мекунонанд. Ва ҳатто духтарам Ҳунер. Не, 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 не! Орзу ин корро накардааст, Наҷиб. Ман мутмаинам ки ӯ кардааст. Ман ҳамаашро ба ту исбот хоҳам кард. Фикр мекунӣ ки қаблан надидаем? Магар ана воридкунии занҳо, найрангбозиҳо. Мана ба шумо мисоли оддӣ. Йигити мо қариб буд ки қотили падари худ мешуд. Ой, Орзу, Орзу. Ин сохтакориро чӣ хел бовар кунам? Мисли ман як одами бузург ба ин чӣ хел бовар кунам, Наҷиб? Оғои Синон, ин амали Орзу танҳо ҳунерро гирифта набуд, маро ҳам маҳв гардонид. Ҳаёти ҳамаамонро сӯзонд, ҳаёти тамоми оиларо. Наҷиб, ман бояд аз ин ҷо бароям ва бояд ҳамаи инро аниқ кунам. Ба ин ҳам сафар мебароӣ. Левент гуфт ки ҳуҷҷатҳое ки аз дафтари ту ёфт шудааст ба ту алоқамандӣ надорад. Мешавад ки ҳозир бароям? Бале, мебароӣ. Инро ба ман деҳ. Бигзор бо ту бошад, лекин фаромӯш накун ки ман як нусхаи дигар дорам. Ӯ ба ҳамаи корҳояш ҷавоб медиҳад. Мебинам ки ту ҳам ба даст афтидаӣ. Даро маҳкам кун. Аз аввал бигӯям, хӯрокҳои инҷо хело бад. Аз берун ҳам чизе хоста наметавонем. Чире ки мегӯянд, ганда мурдан надорад. Ҳатто ҷоғот ҳам кушода шудааст. Одами ту куҷост? Кист одами ман? Магар Малика нест? Гӯш кун, косаи сабрамро лабрез накун. Пикас, маҷбур накун ки ба назар дароям. Йигит, оғои Масар туро мепурсад. Инсони хуб вақти зикраш ҳозир мешавад. Чӣ хел, Малика? Даматро гир. Амале ки бар зидди ман кардӣ, ҷавобашро медиҳӣ, Малика. Дигар маро Малика нагӯй, фаҳмидӣ? Бигир, инро барои ту фиристоданд. Хуш бошӣ, Пикас. Ман Малика. Ба ёд овардӣ? Ҳамин хел не? Синон, гурбашови як муш доштанатро нишон дод. Ку, Лайло? Маро аз ин сурохӣ кай мебароред? Ҳеҷ гоҳ. Дар ҳамин ҷо пурсида нобуд мешавӣ, Пикас. Бародарон аз мо гиламанданд, оғои Пикас. Муносибатро чӣ хел хуб мекунем? Парво накун, онҳо боз якҷоя мешаванд. Он вақт йигитро боз фиреб медиҳад. Гӯш кун, ба ман гӯш кунед, мегӯям. Ҳозир ҳар дуятонро якҷо мебандам ва даҳону бинӣ ҳар дуятонро мешиканам. Дари ҷоғатонро маҳкам кунед. Даматро гир, вагарна ин маротиба худам туро мекушам. Ту маро фаҳмидӣ? Лекин сахт тарсидам. Бешараф. Шуд, шуд, бас аст, бас аст, роҳ гард, рафтем. Бо ту ҳоло кор тамом нашудааст, Пикас, фаҳмидӣ? Кор тамом нашудааст. Сино, чӣ кор мекунӣ? Туро мекушам, мекушам туро. Ту кай баромадӣ? Синон, чиҳо мегӯӣ? Акнун ҳама чизро медонам. Чӣ кор мекунӣ, Синон? Сардӣ! Куштани духтарамро. Синон, чиҳо мегӯӣ? Кани, гӯш кун. Бо фармони ман модаи таркандаро ба мошин гузоштанд. Ҳадаф Наҷиб буд. Ба мошин аввал ҳамсараш нишаст. Ба ҷои Наҷиб ҳамсараш мурд. Алло? Алперен, чӣ ҳол дорӣ, бачам? Хубам, дада. Чӣ гап шуд дар ин соат? Бахайр аст, бахайр. Бачам, ба ту як корам афтид. Барои ман дар он ҷо як чизро гӯш кун. Мавзӯест ки барои мо алоқаманд. Худи ҳозир? Бале. Бояд фаҳмӣ ки дар поён Орзу бо Синон чӣ гуфта истодаанд. Хуб шуда, дада, ба шумо хабар медиҳам. Мор ҳастӣ, дурӯғгӯ, дурӯябоз. Маро фиреб кардӣ, фирефта кардӣ, истифода кардӣ. Туро мекушам, мекушам. Синон, чӣ мегӯӣ? Чӣ кор мекунӣ? Маро як лаҳза гӯш кун. Хонаи ман қотили духтарам будааст. Даф шав! Ба кадом суханат бовар кунам? Чӣ гап аст инҷо? Апа, дар инҷо корҳои аҷибе шуда истодааст. Синон, магар ту девонаӣ? Мефаҳмӣ чӣ кор карда истодаӣ? Ту кӣ ҳастӣ ки маро мезанӣ? Гӯш кун маро, туро маҳв мегардонам, мекушам, фаҳмидӣ? Гунаҳкорӣ ва боз зӯрӣ мекунӣ, а? Шарм накарда боз маро таҳдидам мекунӣ. Чӣ хел ин қадар аҳмақ шуда метавонӣ? Чӣ хел чунин кӯр шуда метавонӣ? Ҳақ будааст, Наҷиб. Дар ҳақиқат кӯр будаму ту бар ин морро дар хона ҷо кардам. Сенон, беҳудагӯӣ накун. Ин сабтро магар аз Наҷиб гирифтӣ? Бале. Офарин ба ту, офарин. Пурсидӣ ки ин сабтро аз куҷо гирифтааст? Не, напурсидам. Хайр чӣ? Бе ин ҳам ба ту ҷавоб дода наметавонад, Синон, зеро ин садои сохтааст. Коре ки кормандони полис доимо мекунанд. Ҳоло ҳам нафаҳмидӣ магар? Дидӣ ки зӯраш ба мо намерасад. Акнун моро ба якдигар ҷанг меандозад. Ҳамаш порае аз бозии ӯст. Ту ҳам ӯро бовар кардаӣ. Синон, Синон, ман духтари туро чӣ хел мекушам? Ин хел кори аҳмақӣ мешавад магар? Апай Орзу, чӣ гап аст инҷо? Духтари шумо гуфта, яъне модари маро дар назар дорӣ? Чӣ кор карда бошанд? Нурбону, ту кай аз хоб хистӣ? Ба саволи ман ҷавоб надодед. Нурбону, ягон ҷои шарҳ нест. Дурусттараш падарат бобоятро бар зидди ман шӯрондааст. Кани ту рав хоб. Бобо, дадам чӣ гуфтааст? Донистан мехоҳам. Ба ту гуфтам, Нурбону, рав хоб кун. Ту ҳам чизу чоратро ҷамъ карда даф шав аз хона. Намехоҳам ки дубора рӯятро бубинам. Мушкиле нест, меравам, Синон, лекин барои ту ғамгин мешавам. Маро не, Наҷибро бовар мекунӣ, ғамгин мешавам. Маълум аст ки бо ту бозӣ карда истодааст. Ту бошӣ, бовар кардаӣ. Ҳоҷат ба баён нест. Агар ин сабт рост барояд, ман худамро дар пеши чашмонам мекушам. Ба ту ваъда медиҳам ки ин корро мекунам, лекин ин сохта аст, ту ҳам медонӣ. Синон, ман туро доимо дӯст доштам, ҳаргиз дурӯғ нагуфтам. Наҷибе ки душмани мост, ӯро бовар кардиву маро не. Синон, ман ин корро накардам. Ҳамааш домест ба хотири гирифтани кӯдакон. Чашмони туро ҳам кӯр карданд. Синон, ҳайф ба ту. Ман меравам, як тарафист. Наҷиб, ман медонам ки дар пушти ин кор ту ҳастӣ. Чӣ доме ки мегузорӣ, дастонатро холӣ мебинӣ. Ман ягон дом наандохтам. Ту медонӣ ки барои гулӯятро нафишордан бо чӣ азоб худамро дошта истодаам. Қотил, ту як қотили разил ҳастӣ. Ту аз ақл бегона шудаӣ. Ту полисиро як тараф гузошта ба сиёҳ кардани одамон машғулӣ. Таҳдид карда ин амалатро маърифат медонӣ. Мебинем гапи кадомамон сохта ва гапи кадомамон ҳақиқат аст. Бахайр аст, усто? Барои чӣ одамон инҷо ҷамъ шуда? Ягона одами машҳур меояд, а? Не, ака, оғои Заки Яҳёро интизоранд. Худоё, чаро? Оҳ, ака, инро ҳама медонад ғайр аз шумо. Гӯё ки Заки Яҳё адвокатзанро таҷовуз карда, пинҳонӣ сабт карданд. Ин хабари рӯз шудааст. Оҳ, устод, домро бубин. Вай, вай, вай. Ҳодисаро фаҳмидӣ? Мақсадашон эътибори мардро паст кардан Айнан аст. ҳамин хел. Оғои Закӣ, ба мо ягон шаҳр намедиҳед? Ба хайр аст, дишаб ҳодисаи рух доду ман бехабар мондам. Магар рӯзномаҳоро нахондед? Вақт надоштам, рӯзномаҳоро нахондам. Адвокат хонум иддаои онро дорад, ки шумо ба номуси ӯ таҷовуз кардед. Гӯш кунед, имрӯз 1 апрел нест, ки чунин шӯхиҳои бемаънӣ. Марҳамат, додситон, худатон бубинед. Кани ба ман деҳ. Сардорам, ин таҳдид аст. Ташкент? Додар, ту аз куҷо баромадӣ? Сардорам, ин адвокате, ки иддаои таҷовуз мекунад, мухбир аст. Медонем, ба чанд ҷо даромада баромадааст. Иҷозат диҳед, ман ин аҳволро ба додситон фаҳмонам. Хоҳиш мекунам, ба ман иҷозат диҳед. Ҳаргиз ҳатто даҳонатро намекушоӣ. Сардорам, ин хел магӯед. Ман ҳам замоне корманди истихборот будам. Хавотир мабош, ман гузаштаатро фаҳмидам. 3 маротиб ба академияи полис дохил шуда муваффақ нашудаӣ, баъд дар истихборот чойкаш шуда ба кор даромадаӣ. Сардорам, ҳамаи истихборотчиҳо як вазифаи ошкоро доранду як вазифаи асосӣ. Ташкин, дигар аз ин ҳарф мазан. Зиёд вайрон кардӣ корро. Киро фиреб мекунӣ? Шуд, рав аз инҷо, рав. Сардорам, маълумоти нодуруст доданд. Дар он ҷо гурӯҳи Эркенконду буд. Садди роҳам шуданд. Ташкин, бароҳат бош. Оғои додситон, ягон гуфтание доред? Он чизе ки мебинеду хондед туҳмат аст. Дар утоқи кориятон бо ӯ вохӯрда будед? Бале, вохӯрии кӯтоҳ доштам. Пас аз ошкор кардани ҳодиса ман шарҳи лозимаро медиҳам. Ин ҳама кӯшишҳо барои монеъ шудан ба парванда аст. Хоҳиш мекунам, бовар накунед. Ин нақшаро барои аз вазифа озод кардани додситон кашиданд. Дақиқан додситони нав таъин мекунанд. Аз додситони нав эҳтиёт кун. Ташкин, рав акнун. Ин шармандагиро дидед? Мутаассифона, оғои додситон. Оғои додситон, маро як имтиёз диҳед, ман ҳамашро ошкор мекунам. Ниёзӣ, ин девонаро аз болои сари ман гирифта бибар. Кани, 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 биё, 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 додари хушрӯ. Гӯш кун. Бароро. Як бор ё ду бор фаҳмо, баъзан ба кор меоӣ, аммо муболиға мекунӣ. Ғам махӯр, додситон. Ҳаргиз саратро хам макун. Таҳдид аст инҳо. Рав охир. Ман бо шумоям, додситон. Бо ман ҳамчунин карданд. Рогард. Марҳамат, оғои додситон, меҳмонҳо омаданд. Наҷиб, дар ҳайратам. Ту ҳам дидӣ, дар саҳифаҳои аввали рӯзномаҳо нашр карданд. Дидам. Меҳмонҳо ки оянд? Мушовирон аз вазорат. Вазъият ҳамин қадар ҷиддӣ аст? Оғои додситон. Оғои Мазҳар, хуш омадед. Бубахшед, мехоҳам бо шумо дар алоҳидагӣ суҳбат кунам. Лекин мушовирон ҳам маро интизоранд. Хеле кӯтоҳ, танҳо 1-2 дақиқа. Наҷиб, хоҳиш мекунам, бубахшед. Худо нигоҳ дорад, оғои Мазҳар. Марҳамат. Ташаккур. Дарой. Сарлавҳаи саҳифаҳоро бубин. Ҳоли додситон бад шуд. Ба додситони парвандаи Эркенконду ин маротиб дигар хел фишор оварданд. Ин вазъият моро хеле бароҳат мекунад. Аз аввал ҳамин хел буд, гуфта навиштаҷотҳоро нашр кунем. Кори парванда низ кашола ёфтан мегирад. Албатта, ин як нофанӣ, ин як лӯлаи оксигенист. Нафас ки нарафт, ҳолат бад мешавад. Лекин дар ин асно Пикас ва Ватозро аз даст додем. Ташаккур, ки бо дастгирии шумо маро аз маҳбас озод карданд. Гарчанде ки санадҳое, ки аз дафтари ман ошкор шудааст, эҳтимол аст, ки ҳар лаҳзае боз дастгирам кунанд. Аз ин бадтараш ҳамин аст, ки имрӯз ё пагоҳ ба дафтари кории шумо меоянд. Барои ин вақт аст. Ҳа, ҳозир барномаи Миника кам сар мешавад. Миник? Кадом барнома? Бо Пинор пахши мустақим доранд. Фаҳма, оғои Мазҳар. Бигзор хости шумо бошад. Ташаккур, оғои додситон. Бо иҷозаи шумо. Хоҳиш мекунам, то дидор. Майлаш, Наҷиб, то боздид. Хуш бошед, оғои Масар. Ташаккур. Оғои додситон, агар хоҳед мушовирон интизор нашаванд. Майлаш, Наҷиб сардор. Ман ҳамин ҷо. Ташаккур. Муҳтарам Миник, ман як зани оила дорам, фарзанд дорам. Ин додситон ба номусам таҷовуз кард. Ба шумо чӣ гуфт? Ман барои якчанд савол ба наздаш рафта будам. Ба ман гуфт, ки ин корҳоро як тараф гузору дар ягон макони махсус бароҳаттар суҳбат кунем. Ман аввал нафаҳмидам. Баъд хеста наздат омад ва хост, ки ба номусат таҷовуз кунад. Чӣ кор мекунӣ гуфтам. Ба ман гуфт, ки аз ту хушам меояд. Ба шумо ҳамин хел гуфт магар? Бале. Дар ҷавоб чӣ гуфтед шумо ба ӯ? Аввал худро ба нодонӣ задам. Баъд ӯ ҳам ба ғазаб омад. Сахт тарсидам. Ҳеҷ набошад додситони давлатӣ. Албатта, ҷонам, албатта. Аз дасти ӯ ҳама кор меояд. Муҳтарам Миник, шумо тасаввур карда метавонед? Боварии кас намеояд. Нафарони покдоманро таҷовуз мекунанд. Рости ҳайф аст. Эй мардуми ин диёр, ин аҳволу шармандагиро бубинед. Ба нафароне ки ҳуқуқи давлатро медонанд назар кунед. Мо ба инҳо номусҳоямонро амонат медиҳем, аммо ҳамаи онҳо беномусиро пеша карданд. Рости ҳеҷ боварам намеояд, оғои Заки Яҳё. Дар ин бора чӣ мегӯӣ? Албатта, ин туҳмат аст, оғои мушовир. Оё шумо ба чунин рафтор кардани ман бовар мекунед? Ҳамаи ин дурӯғ ва таҳдид аст, оғои мушовир. Инҷо найранги ниҳон аст. Ба ман дар танҳоӣ суҳбат кардан хост. Баъд бо баҳонаҳои бемантиқ ба ман наздиктар шудан гирифт. Худро ба оғӯши ман партофт. Лекин онҳо далел доранд. Ту чӣ? Афсӯс, ки надорам. Ана дидӣ, қонунӣ гирем, гунаҳгор мебароӣ. Ҳозир тамоми кишвар як зани ҷабрдидаро тамошо карда истодаанд. Дар муқобилаш додситони пурқуввати бераҳм аст. Ҳар чӣ ки шарт диҳем, моро бовар намекунанд. Ба ман бигӯ, чӣ хел туро сафед карда метавонем? Оғои мушовир, ман гуноҳ надорам ва ҳеҷ ҳоҷат ба сафедкуниам нест. Надим ҷон, хоҳиш мекунам, ҳамон расмро як бори дигар нишон деҳ. Марҳамат, муҳтарам Миник. Шармандагӣ, ба худо ки шармандагист. Тамошобинони муҳтарам, ин расмест, ки мардум бояд бубинанд. Пеш аз интихобот ин хеле корҳои шармандагӣ мекунанд. Баъди интихобот чӣ мешуда бошад, худо медонад. Акнун ин расмро бубинеду пешвоёни бечораи моро як бор фикр кунед. Ба фикри ман, мардум дар интихобот дар масъалаи овоздиҳӣ набояд хато кунанд. Мағзи гапа гуфтӣ, Надим. Тамошобинони муҳтарам, дар ҳамин ҷо барнома ба итмом расид. То барномаҳои дигар бо шабакаи мо бимонед. Хайр, нақшро чӣ хел бозидам? Зур бозидӣ, аҷоиб буд. Ҳаққи хизматамро намедиҳӣ? Сабр кун, сабр кун. Ана, ана ҳамин. Ин маблағ кам аст. Азизакам, аку қаноат кун. Рӯзҳои вазнинро паси сар дорем, айб мешавад. Боқӣ мондаашро баъд мегирам. Вазъиятҳомонро фаҳм, мо тура бо розӣ мекунем. Ба фикрам, парвандаҳои Эркинкондуро ҳоло як тараф мемонем, Заки Яҳё. Яъне? Яъне ки лозим меояд ба ту каме рухсатӣ диҳем. Майлаш, аммо ман ягон айбе надорам. Шумо ҳам боварӣ доред, ки ман ба ин зан фишор овардам? Муҳим нест, ки мо чиро бовар кунему чиро накунем. Муҳим ба чӣ бовар кардани ҷамъият аст. Каме истироҳат мекунӣ, ба чашми мардум намоён намешавӣ. Даъво чӣ мешавад? Додситони дигар корро пеш мебарад. Гӯш кунед, кор дар сатҳест, ки ба сардорашон барони бузург мерасад. Се нафар маълумотҳои муҳиме доданд. Ҳоло ин корро накунед. Ҳамаи маълумотҳо ва санадҳои даъворо ба додситони нав медиҳед. Ин ягона роҳи ҳалли масъала аст. Ногуфта намонад, ки аз ин пас ҳуҷҷатҳову санадҳо дар адлия не, дар истихбороти махсус нигоҳ дошта мешавад. Чаро? Чунки он ҷо хубтар ҳифз мешаванд. Додситони нав кист? Гунай хонум, додситони нави даъво Заки Яҳё. Аз тамоми хизматҳои то ба имрӯз кардаатон миннатдорем. Ба шумо муваффақият. Гуфтан мехоҳам, ки хело ғамгинам. Бо иҷозати шумо ман меравам. Фикр мекунам, суханҳоямонро гуфтем. Маҷлис тамом шуд. Орзу, дар куҷое? Ман дар назди мошини ту ҳастам. Бародар, наздикӣ ҳастам. Аз назди мошинат ба тарафи ҷангал роҳ рафтан гир. Каме роҳ рафт, дар ҳамон ҷоям. Бо ман бозӣ карда истодаӣ? Одам бар ин интизор шав охир. Намефаҳмам, ки чӣ кор карда истодаӣ. Ҳаракат накун, барот, дастонатро боло кун. Хело ҳам фикрҳои аҷибе аст дар ту. Иншоалло, вақте ки рӯямро тарафи ту мегардонам, туро бо кӯлоҳи сурх намебинам. Шӯхӣ накарда истодам, барот, ҷиддӣ ҳастам. Дастонатро ба боло бардор, вагарна тирро ба сарат холӣ мекунам. Майлаш, чӣ хеле ки ту бихоҳӣ. Дастонатро бардор, бардор. Ку, Ватос, кун, нақл кун. Чиро нақл кунам? Чӣ донистан мехоҳӣ? Шахсияти роҳбари дастаи навро донистан мехоҳам. Агар ман мебудам, сарамро дар бало намемондам. Одам бар ин гап зан, гап зан, мегӯям, гап зан, аҳмақ. Ман намедонистам, ки дар мавзӯи роҳбари дастаи ин қадар ҳассос ҳастӣ. Барон худаш ки аст? Гап зан, Ватоз, гап зан, мегӯям. Намедонам. Йигит, бас, ист. Ту ҳам ба хубӣ ба мо ҳама чизро фаҳмон, вагарна аз инҷо зинда намебароӣ. Як дақиқа, як дақиқа, як дақиқа. Ман якчанд чиз шунида будам. Чӣ шунидаӣ? Гап зан. Барот, ба корҳои пастӣ кардаат ҷавоб медиҳӣ. Худат мебинӣ. Бин, ҳам ман аз аввал туро нағз намедидам. Барои кӣ кор мекунӣ? Магар барои йигит? Орзу, ту чиҳо мегӯӣ? Маро ба гап дароварда сабт кардӣ, баъд сабтро бурда ба Наҷиб додӣ. Ту ҳоло ҳамин ду ҳастӣ. Дониста ба ман наздик шудӣ. Гап зан, мегӯям, гап зан, вагарна мепаронам. Сарде, сарде, мегӯям, мепаронам. Кани, хез. Чӣ кор мекунӣ? Хавотир нашав, ба ту коре намекунам. Барои чӣ кор мекунӣ? Ба куҷо меравӣ? Ба мошинат. Даратро кушо. Ман ҳам туро бо ақл фикр мекардам. Орзу, маро фирефтаи хаёлҳоям кардӣ. Барон ки аст? Наздик шав, наздик шав. Кист? Ман ду саг дорам. Номи яке Барон, номи дигаре Конд. Медонӣ, ки агар аз ин ҷо зинда бароям, Чӣ кор мекунам? Писаратро меёбам, чунон азобе медиҳам, ки ҳатто ту тасаввур карда наметавонӣ. Ман ҳозир туро аҳмақ. Пас ту саги палид як равиятро давом медиҳӣ, а? Давом медиҳӣ! Ист! Ӯ мехоҳад, ки ӯро ту бикушӣ. Ист, фирефтаи бозии ӯ машав. Йигит, ист, чӣ коре ки кунӣ, ӯ гап намезанад. Беҳуда кӯшиш накун. Дар мошини ман чӣ кор мекунӣ, а? Бедор шав акнун, нафаре туро гӯш кардааст. Рост аст? Ту аз куҷо медонӣ? Дар мошин танҳо ҳардуямон будем. Ман чизе сабт накардаам, пас нафари дигар гӯш кардааст. Мана гир. Боварам намеояд. Инро кӣ ва чӣ хел кардааст? Мӯйсафеди ту сабти овозро аз кӣ гирифтааст? Аз Наҷиб. Ҷавобро ёфтӣ. Корат бо ман тамом шуда бошад, ман рафтам. Барот, барот, ист! Маро бубахш, маро бубахш. Ба сӯи ман силоҳ кашидӣ. Дар ҳақиқат фикр кардам, ки ин корро ту кардаӣ. Намедонистам, ки дар мошин ҷиҳоз гузоштанд. Барот, илтимос, маро аз ин кор наҷот деҳ. Сином ба хайр аст, лекин акнун Наҷиб медонад, ҳама чизро медонад. Дунболамро сар намедиҳад. Хавотир набош, ин кори ғайриқонунист. Бо ин коре карда наметавонад. Илтимос, маро наҷот деҳ, барот. Гӯш кун, мо дар ин сохтор танҳо як пиёда гардем. Агар ки ту маро дастгирӣ кунӣ, ман ҳам туро дастгирӣ мекунам. Хавотир наша, ман ҳам мекунам. Ту танҳо чӣ кор карданамро бигӯй. Ба назди Сином рав ва муҳаббати ширинатро ба ӯ нишон додан гир. Агар гурезӣ, гуноҳро қабул кардаӣ. Аз ин пас бо ту якҷоям. Шуд, чӣ хеле ки ту мехоҳӣ. Чиро фикр мекунед, сардорам? Ояндаамро. Чил? Ва мисле ки роҳи хориҷа бароям намоён шуд. Инҳо маро маҳв мекунанд, дар охир маро меёбанд. Охир сардорам, бе шумо нобуд мешавем. Миник, дигар ягон роҳе намондаанд. Йигиту Мазҳар моро дар кунҷе маҳкам кардаанд. Аммо Пикас дар дарун, шумо дар хориҷа, мо дар куҷо? Хуш омадӣ. Хуш бошед. Масъалаи Заки Яҳё чӣ шуд? Ҳадди ақал каме вақт ба даст овардем. Чанд муддат монеамо намешавад. Ба ҷои маро таъин карданд. Хеле хуб. Ҳозир чӣ кор мекунем? Талаб кардӣ, ки тамоми ҳуҷҷатҳои Эркен Кондуро ба истихбороти махсус бибаранд? Бале. Миник, ту Ватозро рафта бубин. Майлаш, сардорам. Ба ӯ бигӯ, ки ба хориҷа рафтам. Барои кӯмак карда натавонистанам ғамгинам. Ин навиштаҷотро ба Ватоз биде. Фаҳмо, сардорам, хоҳишатонро ба ҷо меорам. Ҳатто ба завқ мекунам. Гунай, ман ба хориҷа меравам. Шумо вазифаҳоятонро ба таври мукаммал иҷро мекунед. Хавотир нашавед. Баргаштам, ҳамааш хуб мешавад. Фаҳмо, сардорам. Бо иҷозати шумо. Хайр, азиза хонум. Оқои додситон, чӣ шумо? Чӣ шавам, Наҷиб сардор? Барои ҳамсарам чӣ гуна нигоҳ мекунам? Ба мардуми маҳалла туҳмат будани ин корро чӣ хел фаҳмонам? Дар як ҷое ки ин корро ҳам пушти сар мекунем. Шуморо намемонем ки сайди гургон шавед, оғои додситон. Миннатдорам. Худо хоҳад рӯзҳои наздинро ҳам осон мегардонад. Иншоаллоҳ, иншоаллоҳ. Наҷиб, ин додситон занро назорат мекун. Оғои додситон, магар нисбаташ ягон шубҳае доред? Бояд эҳтиёт кунем. Ман ӯро аз давраи донишҷӯӣ мешиносам, лекин солҳост ки во нахӯрдам. Зери кӯпру бобҳои зиёд гузашт. Яъне шояд ки Эркинконду тарафи нозукии ӯро ҳам дарёфтааст, истифода дорад. Фикр мекунам ки андеша доред ки ба даъво зарар мерасад. Бале, ман инҷо набошам ҳам даъво то натиҷааш бояд назорат шавад. Ин на масъалаи шахсии туст, на аз ман ва на аз нафари дигар. Масъалаи ватан аст. Хавотир набошед, ман кофтукоб мекунам, оғои додситон. Агар вақтатон бошад, як фикратонро хоҳиш мекардам ки донам. Барои шумо вақт дорам, Наҷиб сардор. Марҳамат, шуморо гӯш мекунам. Агар хоҳед даруни мошин суҳбат кунед. Хуб мешавад, марҳамат. Ташаккур. Бо фармони ман модаи таркандаро ба мошин гузоштанд. Ҳадаф Наҷиб буд. Ба мошин аввал ҳамсараш нишаст, ба ҷои Наҷиб ҳамсараш мурд. Ҳама чизро аз назар гузаронед. Ягон изи кӯчаке ҳам нагузоред ки аз дунболамон шаванд. Хуб шуда, сардорам. Муҳтарам барон, инҷо чӣ гап аст? Ба сафари дур мебароям, лекин албатта ки дарозмуддат нест. Сафарҳо ба хайр? Ба ҷое ки касе надонад. Каме дертар ба киштӣ савор шуда нест мешавад. Сардорам, аммо барои чӣ меравед? Аз барои Наҷибу Мазҳар. Муҳити маро танг карданд. Эҳтимол ки ба ин ҷо биёянд. Бояд омода бошем. Гуфтанӣ ҳастед ки онҳо маро ба Сиври тепа равон накарда аз ин ҷо равам? Айнан ҳамин хел, барод, айнан. Агар ба фоидаи мо нашавад, ҳалли масъала душвор мегардад. Агар ба фоидаи мо шавад, пас ба сӯи парванда шино мекунем. Ҳамаи ҳуҷҷатҳоро як ба як нест кунед. Хуб шуда, сардорам. Санадҳои муҳимтаринро бо худ мегирем. Зудтар бошед. Итоат, сардорам. Шумо чӣ фикр доред, оғои додситон? Наҷиб сардор, ба фикрам қотили ҳамсаратонро меёбед. Лекин ин садро чун далел дар суд истифода карда наметавонед. Инро ман ҳам медонам, лекин чӣ кор карданамро намедонам. Ҷиноят маълум, ҷинояткор маълум, лекин назди адолат бароварда наметавонам. Ин чӣ хел кор аст? Ғайриқонунӣ гӯш накардед охир? Агар ин хел карда бошед, ба саратон бало меояд. На, оғои додситон, ғайриқонунӣ гӯш накардаам. Пас саб чӣ хел ба дастатон расид? Дишаб ба як амалиёте рафтем. Нафаре ки рӯяшро дида наметавонистам, маро ба кунҷе бурду ҷиҳозро дод ки чӣ буданашро намедонам. Аҷоиб. Дӯстҳои ноаёне дорӣ, Наҷиб сардор. Оғои додситон, мо ҳама вақт бо шумо ҳастем. Ташаккур. Ташаккури зиёд. Сардорам, шумо ки равед, Эркинконду бероҳбар мемонад. Корҳо ҳамата гутор гардад, чӣ мешавад? Парво накун, барод. Дар ин ҷо набошам ҳам кӯмакҳои моддӣ ва маънавиам бо шумост. Ҳар як пешравиро назорат мекунам. Сафи дӯстони хориҷиамонро бояд зиёд кунем. Ҳамаи омодагиҳо тамом шуданд? Хуб, Баъди нисфи рӯзӣ мебароем. Қумандон занг зад. Киштӣ тайёр. Дар Атакӯй интизоранд. Бояд зуд равед. Зуд, зуд, зудтар бошед, бачаҳо. Киро инҷо мебинам? Чӣ гуна ҷаноби касиф, бубахшед, шариф? Хафа мекунӣ, оғои йигит. Инҷо бо ҳуҷҷатҳои адвокатиям омадам. Мана ин ваколатномаам. Боз қалбакӣ набошад? Ҳамаро мисли худат фикр накун. Маро акнун ба зерҳимояам ва тоз рӯбарӯ намоед. О, киҳо омаданд? Ба хайр аст? Магар ягон амалиёти иғвоангезӣ ҳаст? Иғвоангез кист маълум аст аллакай. Лайло бигӯям, Малика бигӯям. Илтимос, боз туро як соат нафаҳмонам. Вақт надорам. Вақтамро нагиред. Оғои йигит, агар хоҳед ҷанобро хонаи ояндаашро нишон диҳам. Бо ҷону дил, бо ҷону дил, Лайло. Оғои Кая, марҳамат намоед. Метавонед меҳмонхонаи ояндаатонро як бор аз назар гузаронед. Хело хандаовар. Хандаовар, аммо ҳақиқат аст, оғои Кая. Кам монд. Ту ҳам иншоалло ҳамин ҷо мешавӣ. Забонат сӯзад. Марҳамат. Рафтем. Муҳтарам Кубилай, шуморо паси ин панҷара мебинаму бовар кунед, ҷигарам месӯзад. Бо шумо рафтори бад намекунам. Хуб ҳастед охир? Интизорем, ки рӯз шаваду даврони мо шавад. Сардорам, хавотир мабошед. Рӯзи баромадани шумо хело наздик шудааст. Бо тамоми ҳастӣ интизорем. Хоҳиш мекунам, моро танҳо гузоред. Боз дар куҷо фитнаву иғво андохтанатонро маслиҳат мекунед? Сухан санҷида гӯ, эй игитҷон, то дӯстро душман нагардонӣ, вагарна маҷбур мешавам, ки аз болоят шикоят кунам. Марҳамат, як ҷоя ба суд меравем. Сабр кун, сабр кун, он рӯз ҳам меояд. 10 дақиқа вақт доред, ҷанобон. Гап нест. Ба хайр аст, оғои Кая? Туро чӣ бало зад, ки ба ин ҷо омадӣ? Балои ба сарамон омадаро напурс, Ватоз. Дар зиндон моему, шумо ғамгинед. Барони бузург ин кишварро тарк мекунад. Кишварро тарк мекунад? Ту ҷиддӣ мегӯӣ? Пас гап зан. Товтиф, як манзараро тамошо карда дилгир нашудӣ? Ягон филм бимон тамошо кунем, эй? Ту рафта филматро дар кохи синема тамошо кун. Инҷо ҷои кор аст. Гапро бубина, гапро бубин. Ягон кас надонад, фикр мекунад, ки Эркенкондуро танҳо ту шикаст додаӣ. Маро хафа кардӣ, рав. Ҷанобон, бояд дигар баҳс накунед. Навори назоратхонаро ба ман нишон диҳед. Фаҳмо, ака, ҳозир. Роҳбар гуфт, ки маро бубахшад, ки ӯро озод карда натавонистам. Болои ӯ ҳаққе надорам. Агар бошад ҳам, ҳаққи ӯ дар ман аст. Пас ҳаққатро ҳалол кун. Чӣ кор кунам? Дарҳол бигӯ. Биё, наздик биё. Ин разилон дар он ҷо чӣ мегуфта бошанд? Аҳмақро мекушад. Зудтар, зудтар бо ман биёед. Иста, камонет бикушад ӯро. Хаскаму ҷаҳон пок гуфтанд. Кам мешавад, лекин гуноҳаш дар сари мо мемонад. Бисёр гап назан, Хайри, зудтар. Отиф, наворро сабт кун. Бубахшед, кори ин навор охир хайр. Сарде, сарде, Батоз, сарде мегӯям. Мекушам ӯро, мекушам. Сарде, мекушем пирсагро. Хоҳишам куштан аст. Сарде, сарде мегӯям ба тоз. Чӣ хел шуд, ки саг дар қасди ҷони саги дигар шудааст? Охир ин чӣ аҳвол аст? Миник омадааст то бигӯяд, ки маро ба марг ҳукм кардаанд. Монед ҳамин ҷо гулӯяшро фишурам. Монед ҳамин ҷо бикушамаш. Биё, оғои Кая, биё. Биё, аз ин ҷо мебароӣ. Ман ҳеҷ чиз нагуфтам, охи. Он гулӯямро фишурд. Кош ки нафасгир мешудӣ, мемурдӣ. Лабай, чӣ гуфтед? Не, ҳеҷ гап нест. Биё равем, роҳ гар. Раҳмат. Номардҳо, дастот шикане. Хоинҳо, ман барои он ки шуморо наҷот диҳам ҷонамро сипар кардам. Маро ба ин аҳвол тар карда наметавонед. Ҳамаатонро ба дор меовезам. Ман нафаре нестам, ки маро истифода карда фиреб диҳед. Йигит, йигит, ҳар чӣ ки хоҳӣ ба ту мегӯям. Ҳамаашро мегӯям. Сирри ин аблаҳонро ошкор мекунам. Оҳ, ту хоин, оҳ. Онҳо бо кӣ бозӣ карданашонро намедонанд. Чӣ хел? Дуруст аст? Ана дуруст шуд. Ташаккури зиёд, ҷаноб. Ин чӣ ваҳшат? Ин чӣ вайронкорӣ? Ин ваҳшӣ шудааст ку? Чунин ҳайвонгариро ягон бор надида будам. Ман ҳам надида будам. Магар ин ваҳшиёнро шумо тарбия накардаед, ҳа, оғои Кая? Чӣ иртиботе дорад? Ман бегуноҳам. Дардро набинӣ, оғои Кая. Ҷонатро бо як азоб халос кардаӣ. Напурсед, Лайло хонум. Якбора гулӯямро фишурд. Дигар инҷо намебиёям, гӯшама кашидам. Ту ин хел сухан намекардӣ. Маълум шуд, ки хунукии маргро ҳис карда забонат қалбатро гӯш намекунад. Худо нишон надиҳад, ман ҷавонам ҳозир. Хайрӣ, инро ба мошинаш савор карда равонаш кун. Фаҳмидам. Марҳамат. Ташаккури зиёд. Хуш омадед, ҷаноби Кая. Лайло, Ватоз баёнот медиҳад. Зуд утоқи бозпурсиро омода бикун, зудтар. Чӣ хел ба якдигар дарҳол зид мешаванд. Зудтар бош, зудтар, Лайло, зудтар бош, зудтар. Бо фармони ман моддаи таркандаро ба мошин гузоштанд. Ҳадаф Наҷиб буд. Ба мошин аввал ҳамсараш нишаст. Ба ҷои Наҷиб ҳамсараш мурд. Наҷиб Илмаз гӯш мекунад. Маро хуб гӯш кун. Боз ту ки ҳастӣ? Нафаре ки ба ту саатро додам. Ҳозир маро хуб гӯш кун. Бигӯ, ки ҳастӣ, аз куҷоӣ? Биё вохӯрем, ё ин ки ҷоятро бигӯй, ман меоям. Инҳоро як тараф бимону гӯш кун. Нафареро ки дунболаш ҳастед мегурезад. Дунболи бисёр касон мебошем. Ту кадомашро дар назар дорӣ? Барон. Соати 3 аз Атакӯй дар киштии Соғуд як мешинад. Дӯстам, чаро худатро муаррифӣ намекунӣ? Чаро ба ман кӯмак мекунӣ? Зудтар бош, вагарна мард мегурезад. Аз ман гуфтам. Аҷабо, кист ин одам? Кист? Монем харгӯш гурезад ва сагони тозӣ бидаванд. Ман бо ту ҳисобу китоби дигар дорам. Ҳатман меёбам. Масъалаи баронро ба оғои Мазҳар маслиҳат мекунам. Сардорам, додситон парвандаҳоро ҷамъ кардааст. Ба истихбороти махсус меравем. Шуд, ман меоям. Бе ин ҳамон ҷо кор дорам. Ҳар чӣ мехоҳӣ бипурс. Ҳамаашро мегӯям. Ба ту номи шахси аввалро низ мегӯям. Кани бигӯ, кист шахси аввал? Нафаре ки ҳеҷ намедонистед. Номе ки то имрӯз боре ҳам нашунидаед. Бале, худаш тоҷири дорое мебошад. Ҳамаи сарваташ дар хориҷа аст ва инҷо дар 2-3 моҳ як маротиба меояд ва нақша мекашад. Ҳозир дар Истанбул аст? Бале. Шумо ки ба Эркен Конду зарбаҳои пайдарпай задед, аз истифодабарии бегонагон даст кашид. Худаш омада ба сари курсӣ нишаст. Хайр, ҳадафаш чист? Барои чӣ созмони Эркен Кондуро ташкил кард? Махфӣ. Инро ба мо нагуфт. Чӣ хел нагуфт? Ба фикрам ӯ ба ин миллат қасд дорад. Бо ин миллат чӣ доду гирифт дорад? Аз ин миллат нафрат мекунад. Сабаб? Ин тарафаш кори шумо. Йигит, ба ту як чизро бояд бигӯям. Гап зан. Чаро хомӯшӣ? Гап зан. Он маълумотҳое ки шумо дастрас кардед, он қадар ҳам муҳим нестанд. Йигит, воқеаи асосиро бигӯям. Бигӯ, охир Ватоз, бигӯ. Маро девона накун, мегӯям. Гап зан. Шахси аввал ин кишварро тарк мекунад. Кишварро тарк мекунад? Кай? Аз куҷо? Зудтар бигӯ, Ватоз. Ватоз, зудтар гап зан. Инашро намедонам. Омодаем, Ниёзӣ? Омодаем, сардорам. Бо диққат бошед. Ҳамаатон эҳтиёт кунед. Хавотир набошед, хонум додситон. Биё равем. Марҳамат. Сардорам, нисбат ба гуфтаҳои Ватоз шумо чӣ андеша доред? Маълумотҳои додашуда шояд дуруст бошанд, лекин якбора ба сухан даромадани ӯро фаҳмидан душвор аст. Отиф ин одамро аз назар гузаронд. Худаш кист, аз куҷост, чӣ мехӯраду чӣ менӯшад, ҳама маълумоти даркорию нодаркорро мехоҳам. Фаҳмидӣ? Итоат, оғои Мазҳар. Оғои Мазҳар, ба фикри шумо Барон ин нафари аввал аст ва дар ҳақиқат вай имрӯз кишварро тарк мекунад? Вазифаи мо ҳар як маълумотро санҷидан аст. Ин маълумот рост аст ё дурӯғ аст, бояд ки мо ҳатман онро бисанҷем. Душман ҳам бошад, бояд гуфтаҳои ӯро дуруст гуфта ба инобат гирем. Бале. Ва боз бояд ҳушёр бошем. Шояд маълумот бар дурӯғ бошад. Рост мегӯяд, сардорам. Якбора дигар шудани Ватоз маро ҳам ҳайрон кард. Оғои Мазҳар, Наҷиб сардор ҳамроҳи хонум додситон омаданд. Қутиҳоро дар он ҷо Хуш омадед. Хуш бошед. Шинос мекунам. Додситон Гунай хонум. Ба ҷои оғои Заки Яҳё парвандаи Эркин Кондуро давом медиҳам. Мамнунам. Ман ҳам фикр мекунам, ки барои нигоҳ доштани ҳуҷҷатҳо инҷо бехатар аст. Ҳодисаи соли гузашта маълум аст. Сухан дар бораи ояндаи фарзандон ва миллат меравад. Ба мисли гавҳараки чашм нигоҳ мекунем. Хавотир нашавед. Хайрӣ, инҳоро гир. Итоат, оғои Мазҳар. Ба қисмати махсус бибаред. Биё, ман ҳам туро кӯмак мекунам. Хонум додситон, ба шумо ҳам Хоҳиш ташаккур. Монда шудед, истироҳат кунед. Марҳамат, хонум додситон. Оғои Мазҳар, бо шумо як мавзӯъро матраҳ карданам. Албатта, биё. Гузар ба инҷа. Ҳуҷҷат ҳам бисёр будааст. Оғои Заки Яҳё шабу рӯз кор кардааст, валлоҳа. Хайрии оғои Закӣ бояд хеле бодиққат бошад. Дар як хатои кӯчак ин туҳматро ба сараш мезананд. Рост мегӯед, ака. Ҳангоми дастгиркунӣ дар дасти додситон санад буд, аммо чунон муомилае карданд, ки гӯё ҳеҷ аст. Пас аз рафтани муҳтарам додситон ҳама кас кафолатдиҳанда шудаанд. Кафолатдиҳии онҳо сухани холӣ аст, кафолатҳои бемаънӣ. Тӯли 2.5 сол рӯи одамро надидаанд. Чӣ кор мекунанд, чӣ мехӯрад, чӣ менӯшад, касе фикр накардааст. Аз Эркен Конду дастгир карданд, ҳама кафил шуданд. Бале, бале. Валлоҳ ба оғои Закӣ офарин. То ҷое ки ман ӯро мешиносам, он қадар одами бад нест, а? Солҳост мешиносам. Ягон кори ғайриқонунияшро дидем? Надидем. Ин чи аст боз? Чӣ хел парванда бошад? Нар аз хайри, мон дар ҷояш, надаронӣ боз. Фаҳмо ака, чаро медаронам? Бе ин ҳам корро тамом кардем. Биё, мебароем. Биё, рафтем. Ин суруди дилошубро кӣ месарояд? Чӣ? Овози манро нашинохтӣ? Ман месароям. Сарвиноз, бисёр олиҷаноб, ту овозатро эҳтиёт намекунӣ. Дар ин барф, дар ин хунукӣ. Тако ба сароянда нафаси тоза ва садои форам мебахшад. Ман ҳамаи шуморо ба консерти худ даъват менамоям. Танҳо як рӯз ва танҳо барои шумо 1 май соати 14 дар кохи Борбад консерти сарояндаи хушовози ансамбли Сипар Сарвиноз Юсуфӣ бо номи 1001 шаб баргузор мегардад. Марҳабо ба иди зебоӣ. Ман интизори шумоям. Сарвиноз, сабр кун. Ту муаррифии маро фаромӯш кардӣ. Туро маҳз худи ман рӯзи консерт муаррифӣ мекунам. Як дарё об ва як зарра хока аз ҳама доғхораҳо ва ба либосҳои шумо ҷило мебахшад. Шейх дар покизагиаш гап нест, гулчини накатҳои гулҳост. Бафе интихоб зиёд асту таб нозук. Бафе интихоби аниқ асту дуруст. Инҳо на танҳо хока, ҳамчунин маҳсулотҳои моеъ низ доранд. Агар хоҳед ки зиндагиятон мисли ман ширину гуворо гузарад, пас маводҳои шоколадӣ ва қаннодӣ ширкати туркию Озилимро дар Тоҷикистон аз бозори фаровон бо нархи хеле арзон харидорӣ намоед. 985 88 90 90 занг занед. Алло, алло, салом алейкум. Ширкати қаннодии Озилим? Бале, худи худаш. Ҳамон ваятонро дидам, рекламатонро дидам. Мегӯм, ҳамин қандо дар ҳақиқат бо лаззатан? Бале, бале, ҳам бомазза аст, ҳам нархаш хеле арзон. Не, фикр кардам ягон шӯхӣ накунед. Шунидан кай бувад монанди дидан. Саломат бошед, бародар. Шунидан кай бувад монанди чашидан. Инро рафта дидан дар кор. Фурсат фаро расид. Ишқи Суман ва Меҳроб ошкор мешавад. Рӯзгори пурмоҷарои як ҷавони деҳотӣ, тапиши қалб, ранҷи модар, интизорат мешам, ҷудоӣ ва дидор, баҳори ишқ ва хазони андӯҳ. Арзандатарин роҳ дар филми Меҳроб. Хочется сладкого? Лакомка от фабрики Ата – это то, что нужно. Вафельный сюрприз и шоколадное удовольствие. А теперь еще и лакомка мини «Маленький праздник» каждый день. Лакомка вафли в шоколадной глазури от фабрики Ата. Самое сладкое удовольствие.